Меҳрибон қати Нуробод айна. Кира? Чоғу гӯш накун. Я меҳрибона сифеди соперник шай Нуробода. Куштингирони ояндадори ноҳияи Сангвор, Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷамоати Ваҳдат, Лангари Боло. Шамшод Паҳлавон аз ҷамоати Ваҳдат. Нашава бачаҳо. Ҷавонмарди пӯсти палангпӯш неста, қадар мардаки панҷи бигира охир Сангвор неста. Хай муро худат қади худа мегиро. Нурободиш отказ кард, ягон сангворӣ неста бигира қади. Бача Нуробод. Ҳа бача сабуки бина бузгалан роҳи. Ҳа бача сабуки дар ҳамин роҳи. Хан табза меҳрибон. Ина меҳрибон ҷур аз маркази ноҳия, деҳаи Диҳ Калон. Хан табза братчика. Молодец. Хандо табза дута Нурободиро ғелум. Хан табза.